хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 46-ум микрорайон, сехонага квартира дар 15-ум ошона қарор дорад. 84 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 17 ошонага дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 381 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12-ум микрорайон, якхонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. нархаш 275 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар райони Рӯдакӣ, якхонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. духонагаам кунӣ мешавад. хона дар наздики мактаб, садик, масҷид,
бозор дар наздикиш аст. нархаш 147,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб сехонага квартира дар сеюи мошона қарор дорад. 85 квадратни метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, тарафҳои Док. якхонага квартира дар сеюи мошона қарор дорад. 25 квадратни метр. ремонти хона миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сорочина фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.